бо гузашти як ҳафта аз роҳандозӣ шудани низоми нави интиқоли пул ҳанӯз навбатпоии муштариён ва беназмӣ дар пушти дари бонкҳо хотима наёфтааст. гулчеҳра бо вуҷуди бемор буданаш аз субҳ дари 4 бонк рафт, вале натавонист маблағи ирсол кардаи писарашро аз Русия бигирад. ноилоҷ дари бонки дигар рафт ва талош дорад то анҷоми соати корӣ маблағи заруриро ба даст бигирад. ман омадем аз саҳар боз наметавонам гирифта. одамаш бисёр системашон кор намекунад. мақомоти Тоҷикистон рӯзи 3 декабр маркази миллии интиқоли пулро фаъол карданд ва аз шабакаҳои байналмилалӣ хостанд ба он ҳамроҳ шаванд. шарти асосӣ ин аст ки низомҳои байналмилалӣ дар бонки миллӣ суратҳисоб кушода бояд дар он ҷо маблағи кофӣ захира кунанд. то ин дам низомҳои Юнистрим ва Контакт ба он пайвастанд, вале зоҳиран ин низомҳо низ дуруст фаъол нестанд ва сокинонро як ҳафта боз саргардон мекунанд. то имрӯз мисли Муҳаммад Довуд 80% муҳоҷирон маблағҳои худро тавассути низоми Золотая корона ирсол мекарданд. ҳоло аксари онҳое ки мехоҳанд маблағи фиристодаи пайвандонашонро бигиранд, мегӯянд низоми Юнистрим ҳам ки бонки миллӣ эълон кардааст, онҳоро саргардон мекунад. дар чанд рӯзи пеш хадамоти матбуоти ширкати Юнистрим дар номаи катбӣ ва дар посух ба нигаронии сокинон ба Радиои Озодӣ навишт ки фаъолияти худро шабонарӯзӣ ба роҳ монданд ва интиқоли пул тавассути ин низом дар муқоиса ба соли гузашта 1.8% боло рафт. баъд аз ҷорӣ шудани низоми нав ва мушкил дар интиқоли пул, муштариёни бонкҳоро маҷбур кардааст аз низоми ба қавли ҳавола кор бигиранд. ман инкассадора дорам ки бачатон Москва да боша пула бачи ман бачия унҷа ба равон куна ха Самара ман анҷа шумо да чиём ҳамин ин телефон кунам гуфта бомаде дигар роҳ нест. тоҷикистон яке аз кишварҳое ба ҳисоб меравад ки иқтисодаш пойбанди пулҳои интиқолии муҳоҷирон аст. иқтисоддонҳо мегӯянд шеваи нави интиқол метавонад дар баробари коҳиши фоидаи бонкҳо ҳамчунин бозори сиёҳи интиқоли пулро эҷод кунад. ба хориҷи кишвар барои як фарзандеш ки масалан донишҷӯ аст интиқол диҳанд чикор мекунанд? оно ба хонадони масалан ин нафар 100 ё 200 евро лозим аст ба ино медиҳанд ва он нафаре ки дар хориҷи кишвар аст барои як нафари дигар аз як кишвар ба кишвари дигар чикор мекунад? пул аз дохили Аврупо ба як кишвар ёки ба Амрико масалан чикор мекунад? пул интиқол мекунанд. барои бартараф кардани ин мушкил рӯзҳои шанбе ва якшанбе тамоми намояндагии бонкҳои Тоҷикистон фаъолият карданд. даҳҳо нафар дар ин рӯз барои дарёфти маблағи ирсолкардаи пайвандонашон пушти дари бонкҳо рафтанд. дар бонки миллӣ ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ин тасмим баъди зиёд шудани талабот ба хизматрасонии онҳо аст ва агар ҳафтаи оянда низ вазъ тағйир накунад, ташкилотҳои қарздиҳӣ дар саросари кишвар омодаанд ба муштариён хизмат расонанд. Радиои Озодӣ талош мекунад дар рӯзҳои баъдӣ ҳам мушкили интиқол дар бонкҳои кишварро пайгирӣ кунад ва аз натиҷаи кори низоми ягонаи бонки миллӣ гузориш таҳия созад. Сарвинози Рӯҳулло, Шаҳлои Абдулло, Озодӣ, Душанбе.